Алейкум, бардоро. 60 айфонои хеле гизала гизала овардагим, бардоро. Ин айфоно пачка пачкаи на нав наван. Айфон 14 Про ай пачкаи, бардоро. Ин айфон 14 Про нав навай, нархиш 1700 сомона. Ина инаиш оригиналша, иш 11 000. Инаиш XR ай, мақсад иш 14 Pro Max дуюм сортай, барои одам тарсони зурайда. Ина чӣ хеле барои воима интернета, интернетам, бардоро, сос кор мекунад, хушрӯай, чёткий, мақсад нормально кор мекунад. Номерои мо 907 89 18 18. 60 айфонои гизала гизала овардагим, бардоро. Инаиш айфонай, отпечаток экран ина чӣ хеле гидесин, телефон састаниш зурай, 1300 сомона инаиш, бардоро. S22 Ultra дорем, ина S22 Ultra дорем, нархиш 7300 сомона. Ина S21 дорем, iPhone X дорем, любой хел телефона, бардоро, овардагим. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳора, магазини акаи Симоне, бардоро. Ина тамошо кунен, кадоми Хонор дори, Реалми дори, мақсад бити болои сумки мешава. Ина XL корпуси 14 овардагим, ози пачка пачкаан, нав нав, мақсад любой ҷо доставка пули бисёр хеле хайр. Ина пачка пачка 60 овардагим, бардоро. Любой хел свеча дорем, ина марҳамат. Номерои мо 907 89 18 18. Тамошо кунем, бардоро. Кадомтон, бардоро, алиш кардем, алишида, бардоро, ай пеш гап мезанам, ба телефон гап намезанам вообще. Ина мақсад любой хел светош ина ҳастай, бардоро. Ина марҳамат, ина телефоно нав наван, мақсад пачка пачка. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставка бепула, 3500, нав наван, ака. Ина кадом алиш мекунӣ, болои сумити хеле мешава. Телефони Samsung, Redmi, Honor бите, болои сумити хеле мешава, бардоро. Ина марҳамат, номерои мо 907 89 18 18. Ай мардами Тикток чӣ гуфтани? Мардами Тикток да Ютуб телефон ҷа, Ютуб ам канал дорум, дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем, бародаро. Дар паноҳи Худо бошед.